ба мо гуфтанд ҳамон муҳофизатгарон ки баъд аз намози шом бисёр хоҳиш дар ҳамон ҷое ки мо интихоб кардем дар назди кӯҳу чунӯ биёбон буд. Дар ҳамон ҷа шумо баъд аз намози шом сабт накунед, ба хотире ки мо наметонем 100% шуморо амниятатонро таъмин кунем. Коргардон маҳз ҳамин саҳнаи офтоб шиштан дар лозим буд. Намози шом шуд, офтоб шишт, мо саҳнамонро гирифтем, аллакай техникаро ҷамъ карда будем. Яке бисёр ҳам овозҳои баланди тирпаронӣ баромад. Рости мо дар даҳшат мондем, намедонем киро қапем, чӣ хел кунем. ин садои тире буд ки гурӯҳи тундрав дар Афғонистон ҳамвора ба сари мардум силоҳ мерезанд. тахмина бо гурӯҳи ҳунармандону наворбардорон дар зери тири он қарор гирифт. вале ҳамагӣ чанд сония ба мошин нишастану зуд ҳаракат кардан ҷони тахминаву чанд зани ҳамроҳашро наҷот дод. ба гуфтаи ин ҳунарпеша, он гурӯҳи тундрав ҳайати ин филмбардоронро маҳз барои ин занон таъқиб карданд. ҳамон лаҳза ман фаҳмидам ки то чӣ андоза ман нотарсӣ карда омада ҷони худамро дар хатар дар як давлати бегона мондам ва ман як чиро мехостам: баргардам ба Тоҷикистон, фарзандамро бинам, модарамро бинам, ба оғӯш гирам ва кӯшиш кунам ки дигар нагардам, наоям. ин ҳама мушкиле ки дар роҳи ҳунарӣ дошт, барояш ҷоизаҳои арзишманде овард. дар ҷашнвораи байналмилалии филмҳои Ҳиндустон маҳз нақши тахмина дар филми «Марде дар орзуи зани панҷум» ки яке аз нақшҳои асосиро иҷро кардааст, овони ба наворгирии он қариб буд ба дасти тунравҳо афтад, беҳтарин нақши занона дониста шуд. дар филми «Умеди охирин» ман дар он ҷо нақш офаридам. раҷабова маълумоти ҳуқуқшиносӣ дорад. дар баробари ровигӣ дар телевизион ба синемо ҳам қадам ниҳод ва худро муваффақ медонад. бо вуҷуди он ки ин ду пеша дар Тоҷикистон камдаромад маҳсуб меёбад, ин хонум ба он назари дигар дорад. тахмина ба ояндаи синамои тоҷик ҳам хушбин аст. синамои тоҷик чуноне ки ҳамаи мо мебинем пешрафта истодааст. ҳа, мо оста пешрафта истодаем, лекин хушбахтиаш дар ҳамин аст ки дар як ҷо наистодем. тахмина Раҷабова ҳоло ровии барномаи хабарии телевизиони Сафина аст. вай то имрӯз дар беш аз 10 филм нақш офарида соҳиби чандин ҷоизаҳои давлативу минтақавӣ гардидааст. ба куҷо рафтан мехоҳӣ? ба куҷое ки барӣ меравам. кошки мошин медоштам. рост ба Ҳиндустон мебурдам. ҳиндустонро чӣ кор кунам? ба ягон ҷои нақд бубар. осмони ҳафтум. боз насия? не нақд. дар 10 дақиқа ман туро ба осмони ҳафтум мебарам. аҷоибаш ин ки ҳардуямон дар ҷомеаи мисли Тоҷикистон ки бештар мардсолор аст, на ҳамеша роҳи занон ба ҷодае ки тахмина интихоб кардааст ҳамвор аст. ҳар як зан пеш аз раҳи актриса шудану ҳунарманд шударо интихоб кардан бояд ки нағз андеша кунад ки дар чӣ гуна давлат зиндагӣ мекунад. ва ман хурсанд ҳастам ва барои ман фахр ҳаст ки зиндагии мо аз Аврупо фарқ мекунад, чунки мо то ҳол дар дидаю чашму рӯямон шарм дорем. буд ҳолатҳое ки ба ман сценария додагӣ ҳастанд дар ҷое ки масалан ман бояд ки бисёр ҳам либоси кӯтоҳ пӯшам. ба дӯши ман буд оё ман розӣ шавам ё не. аз рафтору кирдору ақли ман вобаста буд ки ман дар ин филм нақш офарам ё не. барое ки агар ман нақш меофаридам, аз ҳад зиёд кӯтоҳ мепӯшидам ё ин ки аз ҳад зиёд кифтамро масалан боз карда нишон медодам, хуб айби ман мешуд. он баҳоро баҳои манфӣ ба ман медодам. бо вуҷуди он ки тахмина кори давлатӣ ва ҳам бо филмсозон ҳамкорӣ дорад, мегӯяд барои як зани тоҷик ин ҳама корҳо ҷаҳду талоши зиёдро талаб мекунад, то дасташ ҳам ба кори хона ва ҳам кори ҷомеа расад. масалан соати 8 бояд ки ман дар кор шавам. занг мезанам, мегӯям ки бисёр хоҳиш, ман соати 8 не соати 9 мешавам. сабаб дар чӣ аст? зане ки хоҳад агар тез таомашро тайёр мекунад, таоми бегоҳи рӯзиашро ё ин ки нисфи рӯзиашро тайёр карда омода карда
болоша маҳкам карда мемонад ки ҳа писарам аз мактаб меояд, духтарам аз мактаб меояд, таоми ба маза хӯрад. ҳам ман меоям, фикрам ором, барое ки дар хонаам таоми гарм аст, фарзандам сер аст, кори ҷомеаро хуб анҷом медиҳам.